салому алейкум дӯстони азиз. ҳайни замон ман дар деҳаи Торинҷаки Торинҷак номи деҳа Торинҷак аст. Деҳаи Торинҷаки шаҳри Ургути давлати Ӯзбекистон қарор дорам ва дар ин хонае ки мо айни ҳол меҳмон ҳастем, ин хона як лимонхона дорад. Анамин лимонхонае ки ман ҳозир ба навор мегирам. дар ин лимонхона инҳо ҳам лимон шинондагӣ ҳастанд, парвариш кардаанд, ҳам мандарин. рости мандарин, апелсин нест, ба фикрам ин мандарин аст. Ман пурсидам ва ман ҳозир аз наздик анамин лимонхонаи бисёр зеборо нишонтон метам, ба навор мегирам. ҳозир ман ҳаракат мекунам, поём фуром. аз анамин зинапоя ҳаракат кардам, фуромадам. Зинапоя тақрибан 2 метр аст. анаин лимон ба даст. лимонош сабз бисёр хушрӯ гирифтааст. намедонам чӣ то ҳол бӯи лимон надорад. хом аст, аз ин хотир шояд. анаин мандарин аст. бинед, ана мандарин сабз аст. овози азон аст. масҷид наздик аст, овози азон аст. анаин дарахти мандарин будааст. бинед, сабз аст то ҳол. ино парвариш карда. ин мандарин. анаин лимон. инҷа манда гуфтанд ки 2 дарахти лимон аст ҳамагӣ дар ин лимонхона. бинед чӣ қадар хушрӯ гирифтааст. анаин аст дарахти лимон ва анаин. дар дигараш гуфтанд мандарин аст. ҳозир мебинем. ба ҳар ҳол анаин дарахти лимон. бинед чӣ қадар хушрӯ гирифтааст. анаин дарахти мандарин аст. аллакай зард шуда истодааст ва дар моҳи январ инро мечиндаянд. гуфт ки дар моҳи январ, вай сол гуфт дар моҳи январ бисёр хушрӯ гуфт гирифт. мо чӣ набин, аллакай зард шуда истай мандарин. чӣ қадар зебо аст. бинед ҳозир якта шаб ба ҳар ҳол анаин шаб бинед кафидаст. ана дидед кафидаст. Кафидаст аз дарунаш бо якта дига мандаринча буромадааст. ҳамина чинам аз яба ита сахт асте. ана кандамша набинед якта дига аз дарунаш буромадааст. чӣ қадар бӯи хушрӯ дора. анаин набинед инаш ниҳол аст. надорад. дорад. бинед ин ниҳол лимон будааст. ба фикрам лимонҳо лимон чанд дона гирифтааст. анаинан мандарин аст. майдача анаҳа як сорти мандарине ки майда дар шаҳр ба мо мефурӯшанд. анамин аст. ина ман ба ҳар ҳол як дона дига аз инаш меканам барои қадар бӯи хушрӯ дорад. ана бинед чӣ қадар зебо. ина бинед чӣ қадар гирифтааст. ҳозир ба ҳаракат мекунам ба пеш. анаиншан мандарин сар ба нӯк гирифтааст. ина бинед агар ҳар як оила дар хонаи худаш як дарахт, 2 дарахт замин дошта бошад, бовар кунед дига мандарин намехаред. ана инаш калон дар як дарахт 2-3 намуд аст. шояд пайванд кардагӣ бошад, намедонам. ана иншам лимон бошад, намедонам. инаш ё лимон ё мандарин, намедонам. ба фикрам ки ин лимон аст. баргори дарахти лимон аст. бо яктаи дигар инашам зард шудааст. ина аллакай ана ин мандарини сорти майда. инҷода як ҳамагӣ ба лимон 12 дарахт аст. ман ин ҳаракат кесам, як бор мечишам. и таъмаш уқа хушрӯ набудай. шояд хом бошад. чӣ қадар зебо. инҷа дарахти анҷир будааст. бо анҷир ба фикрам ки тамом шудааст. анҷирша мебинед дар ӯ баландиҳо ҳаст. ман чинда наметавонам ба фикрам. куна дорад инҷа. як хамшида бинам чи. не, дар наздикӣ надорад. тана баландида ҳаст. чинданаш амри маҳол аст. якта чиндан ба фикрам хом аст. яке нӯшушта хӯрам. ширин пухтаст, хом нест. рангаш сабз метобад, лекин хом нест.
بسیار بامزه. یک تر دیگر میخواهم چیندن. یک تر دیگه یافتم. بامزه. درختی ماندارین، من نمیدونم در تاجیکستان پرورش میکنن هست یا نیست. راستی اینجا قدر زیبا است. من خورده استم، طعم لیمون دارد. شاید خام باشد، از این خاطر از ایرانای کلانش میکفانم. حالا این کفاندم، همونی که چیندم همون را. باور کنید بسیار بامزه است. معلوم است که ماندارین تر و تازه است که از درخت چینده میخوری. من یک تشه چینده تاجیکستان میبرم، هرچند خام است. انا این شبینیم، انا خیلی نهاده دارد. من یک تشه کندم، همین تاجیکستان میبرم. خدا خواهد شاید دوتا انا دوتا کندم. انا همین بود. ماندارین، خونه ماندارین گویم نمیدونم، لیمون خونه، یعنی که پرنیک ماندارین و لیمون.